Ассалому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ман аз раиси Федератсияи бозиҳои бузкашӣ дар шаҳри Панҷакен Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов иҷозат ва аз соҳибони маъракае ки дар рӯзи 26 октябри соли 2024 дар деҳаи Косатароши ҷамоати деҳоти Косатарош баргузор мегардад вазифа гирифтам ки ба самъи шумо эълон дода бошам. Ба аспсаворону паҳлавонон ва чобуксаворону мухлисони бозиҳои бузкашӣ дар санаи 26 октябри соли 2024 дар деҳаи Косатарош бозии бузкашӣ баргузор мегардад. Ҳаматонро марҳамат мегӯям ва барои ман гуфтанд ки ба самъашон расон ки хабар ана ҳамин хабар аст, танҳо ана ҳамин хабар аст. Ба якдигар расонед, ба паҳлавонҳо, ба аспдорон ба якдигар расонед. Дӯстони азиз, агар иҷозат диҳед ман камери пеша мегиронам ба ҳамун мусофирону муҳоҷироне ки аз дуриҳо тамошо мекунанду сокини шаҳру деҳоти Панҷакент ҳастанд, камакак Панҷакента тамошо кунед, ман суҳбат кардан мегирам. Хуб, назди бозори марказӣ аст ва чӣ гуфтам мехостам? Ман ба самъи ҳамон одамҳое ки дар оянда бузкашиҳо ташкил мекунанд расониданӣ ҳастам ки агар хоҳед ки бузкашии шумо бо сатҳу сифати баланд наворбардорӣ гардад, агар хоҳед ки таби дили шумо наворбардорӣ гашта бошад, аз шумо хоҳиш мекардам ки пеш аз бузкашӣ ба мо занг задаву аз нарху навои хизматрасониҳои мо суҳбат ва бохабару маслиҳат карда бошед. Зеро ки ман дар баъзе бузкашиҳо меравам, онҷо бо умеди оне меравам ки ҳамон навори мо ба соҳиби бузкашӣ лозим нест. Ман хелоҳо кӯтоҳ ба навор мегирам, ба навор мегирам ва ин ҳам баъд аз бузкашӣ мегӯянд ки барои мо ҳам якто запс карда деҳ, аллакай он вақт дер мешавад ки ман таби дили шумо маъракадорон, яъне ташкилкунандагони бузкашӣ навор карда бошам. Ба ҳамин хотир пешакӣ агар гӯед ки ҳамин навори бузкашии мо ба ту вобгузор шудагӣ аст, чӣ ҳунарҳо дорем, мо чӣ хизмат кунем, чанд пул аст ҳаққи хизмати ту, вақте ки ман вариантоша ки фаҳмонидам, ман метавонам ки таби дили шумо навор карда бошам. Фаҳмидед? Ба чӣ хотир? Онҷо ҳаст бо як камера навор кардан илоҷаш ҳаст, бо 2 камера навор кардан илоҷаш ҳаст ва инчунин бо 3 камера низ навор карда мешавад. Бозиҳои бузкашӣ агар хоҳед ки навор беҳтарин барояд, яъне ки як навор дар сари марра меистад, як навори дигар дар сари ягон ҷарие ки аз паҳлӯи ҳамун майдони бузкашӣ ҳаст, аз ҳамонҷо меистад ва як навори дигар агар шумо соҳибони маъракадори бузкашӣ асп агар моро бо асп таъмин кунед, мо ки ҳоло шароити асбгирӣ надорем, яъне асп надорем, агар шумо моро бо асп таъмин кунед, аз дохили бузкашӣ ҳамун даруни майдонҳо ки бардошт, пиёда оё бардошт ё на, кадом паҳлавон бардошта ба кадом паҳлавон дод, умуман ҳар ҳолате ки дар даруни майдон, дар даруни ҳамун ҷараёни пурталотоми бузкашӣ мешавад, шумо метавонед ки роҳат карда тамошо кунед. Ана баъд кадр мешаваду ана чизи дигар. Шояд ки бисёриҳо дар назар доранд ки барои онҳо маблағи ҳаққи хизмат проблема нест, аммо пешакӣ ки намегӯянд, ман тахмин 3 нафарро бо ҳамроҳи худам гирифта намебарам дар бозии бузкашӣ. Албатта як худам ки меравам, дар натиҷа мешавад як аз сари марра навор мешаваду халос. Баъдан шояд вақте ки шумо дигар бозиҳои бузкаширо ки тамошо мекунед, ба хулосае биёед ки барои чӣ дар бозии бузкашии фалон деҳот нақс хизмат карду, дар бозии бузкашии мо не. Сабаб танҳо ин аст ки пешакӣ муроҷиат намекунед ё пешакӣ дар бораи ҳаққи хизмат шумо бо мо суҳбат намекунед. Ба ҳамин хотир асту халос. Ба ҳамин хотир шумо ҳамин нуқтаро ба назар гиред. Ҳар он инсоне ки дар оянда бозиҳои бузкашӣ ташкил мекунеду мехоҳед ки маъракаи шумо ба дараҷаи олӣ наворгирӣ шуда бошад, пешакӣ муроҷиат кунед ё пешакӣ барои мо муайян кунед ки ҳа ман ба ҳамин нарх розӣ ҳастам, биёр 1 камера, ё ин ки ба ин нарх розӣ нестам, майлаш 2 камера, ё ин ки гап дар сари маблағ несту, ту ҳамин сахт хизмат кун, мо шояд пули 3 наворбардора метиҳем, ман онҷо 2 нафари дигар наворбардор бояд ҷалб кунам ки онҳо беҳаққи хизмат онҷо шояд ки раванд, аммо ҷабр аст. Ҳамин нуқтаро шумо ба назар гиред. Дар масъалаи оне ки наворҳо дер мебароянд, шумо саросема нашавед азизои дил. Ҳамон наворе ки тез мебарояд, ман ҳеҷ чизро дар назар надорам, аммо худамро ки агар наворро ман хоҳам ки тез барорам, бесифат мебарорам. Албатта ки ё сифаташ пас карда мебарорам ки
صفتش پاس کرده میبرم که هر چی زودتر به اینترنت وارد گردد یا اینکه خوشم در خوش مونتاژ میکنم. تصور کنید این چیز خودتان. به همین خاطر در مسئله در برآمدن بازی های بوسکشی شما سراسیمه نشوید. ما هر یک همون سالم هایی که شما مره میکنید ما دقت کرده اهمیت داده 2 کامera 3 کامera با یکدیگرش پریکلوچت کرده زیبا و تماشاباب کرده پیشکش شما میگردونیم. به همین خاطر باز اینجا مسئله های هست که در دهاجو من پیش از زمستان گذرانی تعمیری هر گونه نمیدونم از جهتی الکتریکی کمک تنقیزی کشیده ایستادیم، زیرا که هر وقت تعمیر میرود سویت ها نمیشود، از همین جهت ها هم هست. من بس همین شما میرسونم که در روزهای نزدیکترین نقشه دارم که سال نشنی بطری میگن بطری های آفتابی خریداری کنم، زیرا که از طرف مخلصان و معرکه‌داران بازی های بوسکشی و از این چنین از رئیس فدراسیون بازی بوسکشی و از اعضاهای آن دستگیری خوب شده ایستاده است. یک جهان تشکر. من نمیتوانم که منتداری نکرده گذشته باشم. انمی یک دو بوسکشی آخر سهمگذاری های خوب هم شده ایستاده است که برای ما شرایط فراهم آورده ایستاده است که ما با اسباب و انجام نیست کمک دقت کرده باشیم. به همین خاطر روزهای نزدیک من از بطری های آفتابی خریداری خواهم کرد و برای شما هرچی زودتر و زودتر بازی های بوسکشی رو پیشکش کردن رو سر میکنم. به همین خاطر در همه حالت ها در بر ما باشید، ما را ترک نکنید. دوستی و رفاقتی ما با شما یک عمره باشد. آسمانی صاف و بی‌غبار وطن در بالای ما سایبان باشد. بازی های بوسکشی شدن گیرد و ما خدمت کردن گیریم. خدا حافظ. خودتون احتیاط کنید. پناهتون به خدا.